ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр сафар мекунанд. Гапҳои ман ки сафсата боша, аввалан ин ки мара даромада тамошо накард. Бародарои азиз, ман хоҳиш мекунам ки дар ҳамин бора мара савол натиҳед. Ба ҳамин хотир бародарҷонои ман вақте ки ягон чиза хоҳиш мекунед, ягон як ҳафта сабр кунед. Бахшида ба омади моҳи шарифи Рамазон хушхабар аз ширкати дорувори Шифофармо барои шумо. Фитобочка ва ҳиҷома кардан барои шумо ройгон, яъне бепул. метавонед худро номнавис кунед. Инчунин доруҳо бо нархи арзон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва нест кардани простатит. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк бимонед ва то охирша тамошо кунед. Ахбороти нав баҳри шумо. Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба системаи иҷозати кор дар Ҷумҳурии Корея ворид хоҳанд кард. Ахиран ин қарор дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар гуфтугӯи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтушунид шуд. Зимни ин мулоқот бо Корея, тарафҳо дар бораи кори муҳоҷирати меҳнатӣ ба имзорасонии лоиҳаи созишномаи байниҳукуматӣ дар хусуси интиқоли қувваи корӣ ба Кореяро баррасӣ карданд. Яъне ки Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ бо Корея созишномаҳои нав барои кору фаъолият кардан баста карданд. Яъне ки дар Корея корҳои мавсимӣ мебошад ва Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мавзӯъ созишномаи нав бастанд ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон аз инҷа пас метавонанд ки барои корҳои мавсимӣ дар Корея сафар кунанд ва кору фаъолият кунанд. Мисол мегирем, агар ба мисли кор дар Англия, бисёре аз муҳоҷирон ин чиза медонанд ки дар Англиярам корҳои мавсимӣ вуҷуд дорад ва шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр сафар мекунанд ва инчунин ҳамира ба монанди кор дар Англия созишнома бо Корея баста шуд аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои корҳои мавсимӣ шаҳрвандои тоҷик метавонанд сафар кунанд. Сафири Корея дар шаҳри Душанбе омодагии худро барои мусоида дар баррасӣ ва ба имзорасонии лоиҳаи созишномаи байниҳукуматӣ дар бораи ба интиқоли қувваи корӣ ба Корея ва воридшавии Тоҷикистон ба системаи иҷозати кор дар ин кишвар ба мақсади ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни фаъолияти меҳнатӣ дар ин кишвар изҳори сипос намудааст. Тамошобинони азиз, ибд як ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо расонидем. Акнун хондани комментарияҳоро шурӯъ мекунем. Дар ҳаминҷа нафарҳое ки мара тамошо кардестиянд айни ҳол аз ҳамаи шумо як чиза эҳтиромона хоҳиш мекунам, як дастгирӣ кунед, ҳамаша ба хотири ман бикунед. Чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтестай. Нафарҳое ки мехоҳанд аз конкурси ма билет харидорӣ кунанд, нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. Ба 500 рубл боша 3 дона билетҳо метиҳем. Барои билет харидан ин ҳамин номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидестен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам ҳастай. Карта ба номи Мунис мебирояд. Сумтона мепартоен ва чектона дар ҳамин рақамҳои ватсап равон мекунед. Конкурси ма ҳамагӣ 68 дона приз дорад. Шанса аз даст натиҳен. Билет бихарен, ма рӯзҳои наздик финала аниқ мекунам. Набизода нависондай. Гапот ҳамаш сафсата ҳай. Мара документом 100% буд, аммо депорт кардан. Ма бедарак. Гапҳои ман ки сафсата боша, аввалан ин ки мара даромада тамошо накард ва ман дар ягон ҷо гуфтагӣ нестам оиди депорт накардани муҳоҷирон. Ман дар ҳамаи ҳолат қайд мекунам ки мақсад бо эҳтиёт бошед. Дар чӣ ҳолате ки қарор надошта бошед, эҳтиёт кунед аз депорт шидантон. Ман то ҳатто гуфтагием ки барои 50 ва 100 рубл метавонанд шуморо запрет навес кунанд. Ти одаме ки ҳамин комментарияро нависондай бемафкура бошӣ, ин проблемаи ман нестай ки ақлат намегирад гӯш кунӣ гапҳои мара. Алишер нависондай. Ассалому алайкум акай Сорбон. Агар депорт 5 сол кардагӣ бошад, дар байни 5 сол дастгир нашавӣ, баъд граница бигзарӣ, мешава ё не сроки 5 сол буд шида бошад? Бале мешава. Музаффар нависондай. Ассалому алайкум ака, мара дар Адел барои регистратсияи фалшивии уголовни делак шуданд.
баъди 2 сутка ҷавоб доданд ва гуфтанд 6 моҳ пас суд дорӣ, бояд ҷарима спорӣ, мара видварения мекунанд. Бародари азиз, барои регистратсияи фалшиви уголовни дела намекушоянд. Яъне ки регистратсияи фалшиви доштан административни правонарушения мешавад ва дар ин ҳолат ҷарима меспорӣ ва баъдан ки бо қарори суд имкон ҳаст видвареният кунанд. Ҳайдаров нависонда: ассалому алайкум, ака патент дошта бошӣ, вале прописка надошта бошӣ, штраф мекунанд ё депорт? Дар ҳолате ки регистратсия надорӣ, метавонанд ки видвареният кунанд ё метавонанд ки ҷаримат кунанд. Ба ҳамин хотир ма гуфтанием ки барои муҳоҷирони корӣ дар Русия патент ва регистратсия ҳуҷҷати зарурӣ мебошад. Зарипов нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, мара въездма маҳкам карданд. Штраф доштам 5000, 2 сол пеш штраф карда буданд, споридам. Дар ҳамин авф меғалтида бошам акаҷон, илтимос ҷавоб деҳ. Бародарои азиз, ман хоҳиш мекунам ки дар ҳамин бора мара савол натиҳед, ба хотире ки ман ҳар рӯз ба шумо мефаҳмонам ки то қонуни авф қабул нашавад, ман аз пеши худам ҳичи гуфта наметавонам ва ин саволое ки шумо метиҳед ҷавоб надорад. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам оиди авфи муҳоҷирон савол натиҳед. Маликаи Умед нависонда: ассалому алайкум акаҷон, рости гап, регистратсия вақташ гузаштааст, шумо чӣ сабед метиҳед? Дар ҳолате ки регистратсияи шумо муҳлаташ буд-шидагӣ бошад ва регистратсияи нав гирифтагӣ набошед, ба шумо аз ҳама савети хуб ҳамияе ки мисол айхона берун намебирой ва регистратсия меспори айсари наву дастрас мекунӣ. Ин ҳамин қадар роҳи осон дорад. Мирзоев нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, гости дромадам Россия. Метавонам граница гузарам бо гости дром. Чанд маротиба гости мумкина? Илтимос ҷавоб диҳед. Дар ҳолате ки ту ҳамчун гости медроӣ ва 3 моҳ пас аз Россия меброӣ, сразу вориди Россия шида наметавонӣ. Бо баъди 3 моҳ ҳақ дорӣ ки обратно бидроӣ. Ходиров нависонда: акаи Сорбон, ай кӯдаки ҳози 1 сола нашидаи, вақти билет гирифтан айваям сум мегиранд? Не, намегиранд. Кӯдаке ки 1 сола шидагӣ нест, мисол 5 моҳа ё ки 6 моҳа ё 7 моҳа ё пул намегиранд. 03 TV нависонда: як видео барои мигратсионкоҳо мекарди, хуб мешида ака. Иншааллоҳ ки рӯзҳои наздик мекунем. Шумо хуб фикр кунед ки наворҳо ва мавзӯъҳое ки мо пешниҳод мекунем ё ҳавоӣ нестанд ва осон нестанд. Мо дар як мавзӯъе ки видео мекунем, аввал чандин ҷоҳоро ҷустуҷӯ мекунем, информатсияҳои зиёд мегирем, ӯро мехонем, баъд пешниҳоди шумо мекунем. Ба ҳамин хотир бародарҷонои ман, вақте ки ягон чизро хоҳиш мекунед, ягон 1 ҳафта сабр кунед, иншааллоҳ ки ман пешниҳод мекунам баъд. Шоҳини Шаҳритӯзӣ нависонда: ту юрист нестӣ, ту блогерӣ. Барои юрист гуфтан ту чиро дар назар дорӣ ва ту кира юрист меҳисобӣ? Мисол мегирем, агар ман ба фикрам ки аз иҷа пас дар барномаҳом дар дастам диплома бигираму мисол дар ин дастам ягон ҳуҷҷати дигара бигирам, ҳамихе карда гап занам, баъд мегӯй ту юристӣ. Ин проблемаи та бовар мекунӣ, намекунӣ. Подписчикое ки аввал қатъиман дар канали ман медонанд ки мақсад ман донишгоҳ хондам, факултети ҳуқуқшиносӣ буд кардам ва каме ҳам боша фаҳмиш дорам. Музаффар Қурбонов нависонда: ассалому алайкум, ман граница бигзарам ё не? Ту гуфтӣ патент 3 сола шидааст. Нагзарам. Ман нагуфтам патент 3 сола шидааст. Ман гуфтам рӯзҳои наздик патент 3 сола мешавад. Юсуф нависонда: ассалому алайкум, ман ба компанияи мошенникҳо барои пул кор кардам, пул партофтам, аммо пул нагирифтам. Ман пулҳои худро баргардонида метавонам ё ин ки не? Агар ки ягон маълумотҳошона, ягон адресҳошона дошта бошӣ, бале, метавонӣ ки бо роҳи қонунӣ бигирӣ пулота. Вале фикр мекунам нафарое ки ба ҳамин кирдорҳо даст мезананд ва ё ягон данёи худшона дар ҳиҷон намемонанд. Мастер нависонда: шахсе ки депорт боша, бо дар Москва бигарда, чӣ гап мешавад? Ин каратба қапаныш кун нависем, бародаро ки медонад. Дар ҳолате ки аз Федератсияи Русия шуморо депортатсия мекунанд ва берун намебироед ай Россия, деюбора ки дастгир кардан, муҳлати депорти шуморо зиёд мекунанд ва пеш аз муҳлата зиёд кардан аввал мебаранд 1 моҳ дар сахр ва ё ки дар ягон спецприём маҳкамтон мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунам. То наворҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.